Ки бо гуфти гапҳои яхе бадо дар пеши во ҳичиянд. Бо яхе миллат бадое дора, ки бадои мо дар пеши во ҳичиянд. Аями бадӣ ки чӣ мегира, ман ҳайронам. Э, ҳаму бадиёша биё ку, дар дасти ма биту дара дахники бача. Э, даша лайкт мемонам ҷойда қапида. Салом алейкум, созем бародаро ва апаи ҷун. Алейкум салом. Очата гом, ту чира навистае? Таҷикистон дар ҳами даҳани хоҳарат биринам, фаҳмидӣ? Таҷикистон иди нахоҳами фирон оқи падар намебардорам та. Ту ҳақорат наку, ту дар ман номаша бугӯ, ман ҳақорат кунам. Таҷикистон, Таҷикистон. Таҷикистон бар падари зоидагӣ пойдагӣ тунала. Вая. Чаро оча зоидан як таколу мезоид. Шафтолу мезоид мега. Таҷикистон бира эфирм гумша блокат кардам. Эна, этай на бардошти бада зер ҳақорат кам мегира пан. Э, Мустафо сунок та бигӣ. Эна ҳечи нависта, нигоҳ кун. Хаб ка ягон кас лайк мемона ози Мустафо. Эна якта омад, и чи чи най ба фикрам. Э, а куҷо медонӣ чи чи най? Не, чичино ина тай чи ку? Тоҷик буда бародар. Хуш омадӣ, бародар. Акма ӯро блок кардам, мега хуш омадӣ. Мустафо кака довардум. И как ша бухӯяд. Ина ира занг задам. Ира занг задан ура чӣ мегӯӣ ки асалинаи ганда хӯракмон кардимона. Баданала диҷа ҳаму ҳама балогаи малогаи шаёд када рафт дадан як. Ама шайби туши агар не Фарид ҳақорат намефаҳмид. Ту ҳаму хести сам чи асалинас керам гуфтӣ, вай фаҳмид, ай поён тамом. Не, ман гуфтам ҳақорат кина, аввал ба ман ҳақорат кина. Ҳақорат намекуна, як тумон ҳақорат накуна. Наку ҳақорат. Ту девонаем иҷа дар Фаридам хуш мекунӣ. Абдулло, хуш омадӣ. Салом алейкум. Алейкум салом. Созен ҳамакаса. Шукри худо, шумо созен, хубе? Солои навтон муборак бошад. Барои ман инами ҳар рӯз Фарид қатӣ ман хушрӯ гап зана, соли навай. Фарид хушрӯ гап назанад, гӯшоша мебурем, тамом. Кора чӣ халай? Шукр, созем. Мустафора асалина омад, я лайки хушрӯ монд, рафт. Мустафо. Лабай, ака. Созӣ. Мешо раҳма, ака Абдулло. Соти тенҷи, хубӣ? О, муборак шавад, туро ютубда дидем. Мустафора табрикунӣ омад. Фарид. Ютубда дидӣ? Дар ютуби? О, Фарид, ту ҳам ҳасти дар ютуб. Не. Ман хушҳол мешам, ки дар ютуб ҳастам. Пана фикр мекунам, президент дар ютуб мепартояд. Мо ки ҳастем, лабои ката ката надорем. Э, асалинарам пафта, асалина ба номи худо лабора нигоҳ кунед. Чӣ мега? Шук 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 мега.